ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон 14 хонаҳои фурӯшӣ арзон мешаванд. гуфти гапҳо адборни хела кофтемшон ки би иминами хоҳишҳои шуморо иҷро кунем. бародарои азиз, ҳатман лайка монен, подписатсия кунен ва фикри худро дар комментария нависен. агар шумо ягон хона кофтеста бошед, дар ҳамон комментария нависен чӣ хели хона, аз куҷо ва то чанд сомона шумода дар кор аед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатона роя кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 9 ошона бо масоҳати 40 метри квадратӣ. бино навастройка мебошад, 9 ошонага мебошад бино ва қарор дорад дар 9 километри шаҳри Душанбе. нархаш 180 000 сомонӣ. бинои мазкур 300 метр аз роҳи калон дур мебошад ва барқ ва об 100% ҳаста. дар оянда отоплениярам мегузаронанд. маҳалла тамоми инфраструктураи лозимиро дорад, яъне мактаб, боғчаи кӯдакон, бозор, махоза ва ғайра. аз назди бино нақлиёти мусофиркаши рақами 15 мегузарад ки ба муддати 10 дақиқа ба самти Садбарг ва аз он ҷой то 104 микрорайона бемушкилӣ мерасад. иншоаллоҳ дар муддати 3 ё ин ки 4 моҳ бинои зикргардида комиссияи давлатиро гузашта ҳуҷҷатгузорӣ мешавад, яъне айни ҳол шартномавиай баъди комиссия техпаспорта мегирад. хонаи заминӣ аз шаҳри Бухтар. хоҳиш кардам бародаро, ина марҳамат. як этажа ҳавлӣ мебошад, 3 дар хона дар 8 сотик замин. шаҳри Бухтарда масоҳати хонаҳош 72 метри квадратӣ мебошад. маҳаллаи Истиқлол, пешина Қазоғонда. раҳи Заргар қати ба бари дарвозаи Ғайрат назди боғи Исмоиловҳо. сталбаи свет дар пеши хона, обаш качалка. 3 дар хонаи недостроенӣ калидоруш қати. айраҳи калон 2,5 километр дур мебошад. илтимос харидори аник занг зане, мега соҳиби хона. нархаш 125 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. як хонага квартира дар 3 ошона, бинои навастройка бо масоҳати 34 метри квадратӣ бо ремонти миёна таъмин аст. қарор дорад дар кӯчаи Дӯстии халқҳо 54 шаҳри Бухтар. нархаш 185 000 сомонӣ. дом худаш 5 этажа мебошад ва ба ҳамаи шароитҳо ҷавобгоҳ аст. термокс, кондитсионер ҳамаш ҳастай. соҳиби хона просто маҷбур шудай сум дар кор шудагай барои ҳамин хонара фурӯхтестай. хонаро агар бигирӣ, медроӣ, зиндагӣ мекунӣ, тамом. чӣ хел ки гуфтем, нархаш 185 000 сомонӣ савдоам мешавад. ҳавлӣ аз шаҳри Душанбе. хоҳиш кардам бародаро, мо дӯстони азиз ҳамқаша мегӯем ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе беҳад қимат меистад, барои он ки замин беҳад қимат меистад. лекин мо якта ёфтем, ҳама арзонаш ба фикрам ва ҷошам боле мене мешавад. як этажа ҳавлӣ мебошад, 3 дар хона, 2 сотик замин. қарор дорад дар Гипразем, Обчакаронда. нархаш 236 000 сомонӣ савдоам мешавад ва хато накунам, Обчакарон ҳамин Гипразем камтар дуртаракай. ва агар нархи замина пурсен, мисол ай Душанбе берун камаш 1 сотик замин уже 50 000 сомон шудагиай. дохили Душанбе пурсен, уже да нархҳо космосай бовар кунен, ай $10,000 камаш $10,000 1 сотик замин болотарай. посольство Америкада боша 1 сотик замин ай $30,000 то $50,000 сар мешава, тамом мешава. $50,000 назди роҳай, $30,000 камтар дуруни ҳамо маҳаллада, назди посольство Америка. ма худмам ҳайронам, ай ки ҷои хеле нарх мемонанд, неки хай мутаассифона ҳам хеле. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 2 хонага квартира дар 1 ошона, бинои советӣ бо масоҳати 50 метри квадратӣ. қарор дорад дар кӯчаи Чойруғ дар Рон, шаҳри Хуҷанд. хона бе ремонт мебошад, документош 100%.
нархаш 72 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, духонага квартира дар 8-ум ошона бо масоҳати 62 метри квадратӣ. бинои новостройка мебошад. худи хона коробка, яъне беремонт, қарор дорад дар маҳаллаи дуюми шаҳри Турсунзода, назди Садиқи Афсона. ин хона мансард мебошад ва то ами мансарда лифтам дорад. хона алишам мешавад бо мошин ё ки бо ягон намуд хона. нархаш 129 000 сомонӣ савдоам дорад. назди бозори Меҳригон як подписчикмон бисёре бад хоҳиш кард, марҳамат. як хонага квартира мебошад дар 10-ум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 50 метри квадратӣ. беремонт коробка, назди бозори Меҳригони шаҳри Душанбе. нархаш 249 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. касе ки надорад, бозори Меҳригон ин дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дохил мешавад. ҳамин чойхонаи роҳат, пушти чойхонаи роҳат ҳамин мерая чанд километр, баъд ҳамин бозори Меҳригон мешавад. айни ҳол ин территория беҳад обод шудеста, як хато накунем 4-5 новостройка дар ҳамин территория сохтестанд. замини фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор 7 сотик замин мебошад. қарор дорад дар деҳаи Уртабус. аз тарафи қафои мактаб то замина пиёда 10 дақиқа мебошад. замин каме баландида вуҷуд дорад. ҳуҷҷатҳош 100% мебошад. фундаменти 4 дар хона кати калидор, фундаменти 3 дар времянка барои забор, фундаментош партофтагиай, барқ ҳаст, об ҳамсояҳода ҳаст. занг занед, бо мефаҳмонандтон. нархаш 64 000 сомонӣ савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 6-ум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 39 метри квадратӣ. қарор аст дар назди варзишгоҳи шаҳри Ҳисор. бино аз комиссияи давлатӣ гузашта шудааст, яъне техпаспорт дора. свет, об, канализатсия 100% ва метавонем ба ҳамин номерои рӯи экранда занг зада. ҳам якҳуҷрагаам доранд, ҳам дуҳуҷрагаам доранд 67 метри квадратӣ ва сеҳуҷрагаам ҳастад 87 метри квадратӣ. ҳамин номерои ҳамин фирмая. нархаш 107 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ аз Хитой бозор, шаҳри Душанбе. ин ба фикрам арзонтарин хонае, чунки аҳишта ман арзонтар оли надидам. ду хонага квартира дар 12-ум ошона бо масоҳати 50 метри квадратӣ. ин як хонага буд, гирифтан ду хонага кардагианша, беремонт коробка. айни ҳол ҳамин бино дар стадияи 5-ум этажа. застройщикои хуб мебошад. назди домда мактаб сохтестанд, дута садиқ бо гипермаркети 5 этажа. ҳама чи дар наздикиш мебошад. маршруткои 5, 7, 8, 14 ва 33 мегузарад. ин номерое ки дар рӯи экран дидесед номерои фирма мебошад. офисшон дар повороти аэропорта. нархи ҳамин хона 187 000 сомонӣ савдоам мешавад. метавонем ба ҳазур ба ҳамин фирма занг занед. дар Хитой бозор хотиррасон мекунем, ягон намуд новостройка набуд, уҷа ҳама ҳавлиё. ин якум новостройкаи Хитой бозор мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 4 сотик замин, 3 дар хона, масоҳати хонаҳош 70 метри квадратӣ. қарор аст дар деҳаи Саричинори Поён, пеши мактаби рақами 40. об ва барқ доимӣ, ҳуҷҷатош тахт кардагӣ 100%, маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархаш 140 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, ду хонага квартира дар 8-ум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 57 метри квадратӣ. хона беремонтай, пушти гаи тарафи бозори Балхда қарор дорад. 3 сол шуд мардум зиндагӣ кардастанд. 2 лифт дорад, дома кимкай споридагиан. нархаш 235 000 сомонӣ.
аз матчоҳ як бародармон дархост кардан марҳамат. 14 сотик замин, 5 дар хона, оғал дорад, подвал дорад, алишам мешавад ба мошин, қарор дорад дар маҳаллаи оби шафои матчоҳ. Нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. як хонага квартира дар дуюм ошона бо масоҳати ҳамагӣ 25 метри квадратӣ. И барои як хонага камай рости гап. Бинои советӣ мебошад. Қарор дорад дар Саховат, яъне 67 микрорайон. Открытый лестница мебошад ва ремонти нав дорад. Хона дар лаби роҳ меиста. бо тамоми олатҳои зист фурӯхта мешавад. Хона дорои ТВ-телевизор, холодильник, термекс, дута шифонер, кухни гарнитур ва ғайра мебошад. Нархаш 220 000 сомонӣ савдоам мешавад ва ин арзонтарин хонае ки мо дар ҳамун Сахова 63 микрорайон ёфтем. И ҳамина дӯстони азиз. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. То боздид бародари азиз, барори кор шумода.